имсол тайёрии масъулини хона интернати Пиронсолон ва маёбони шаҳри Турсунзода ба давраи тирамоҳу зимистони соли 2017 ва 2018 хубтар аст. зеро агар дар соли гузашта наздики 100 тонна ангишт захира шуда бошад, имсол қариб 150 тонна ангишт захира карда шудааст. ман Холуф Абдувоид Ҳусейнович, муовини директор оиди хоҷагирдорӣ ва рушд муассисаи давлатии хона интернати Пиронсолон ва маёбони шаҳри Турсунзода. мо дар муассиса 178 нафар бошанда дорем. аз он ҷумла масъалаи зимистонгузаронӣ аз соли пештара хело ин сола хуб аст. аз масъалаи захираҳомон ба пуррагӣ ҳаматарафа ба пуррагӣ бар тайёрӣ дида истодаем. то имрӯз ангишти мо зиёда аз 100 тонн ангишт захира кардаем ва ҳезум 50 метри кубӣ захира карда истодаем. захираи маҳсулоти ғизоӣ низ бад нест. то имрӯз зиёда аз 11 тонна орд, 900 литр равған, лӯбиёгӣ бештар аз 2 тонна, маҳсулоти макаронӣ 900 килограмм, картошка 10 тонна 350 кило, дигар намуди сабзавот бештар аз 8 тонна захира шудааст. ғайр аз ин дар муассисаи мо 9 сар чорвои калони шохдор ва 12 сар чорвои майда ба мисоли бузҳо ташкил карда шудааст ки дар ин самт шахсони вобаста карда шуда кор ва фаъолият карда шуданд. захираи хӯрокии чорво низ ба пуррагӣ муҳайё карда шудааст. дар дарои зимистон бе ягон танқиси мо метавонем ки чорворо аз дарои тирамоҳи зимистон барорем. аз хоҷагоҳии дохилии ёрисони мо ки аз 2 гектар заминро ташкил менамояд, дар он ҷо дар давоми сол дар баъзе ҷойҳош бо 3 намуд ҳосил ҷамъоварӣ намуда ба ошхонаи муассиса барои хӯроки тару тозаи бошандагон истифода дода шудааст ки худ шоҳид гардидед ки ғайр аз ин боз мо 3.5 тонн гандум аз ҳисоби хоҷагоҳии ёристон барои тирамоҳи зимистони солҳои 2017-18 захира намудаем. тамоми бошандагони хона интернати Пиронсолон ва маёбони Батош аз чунин имкониятҳои муҳайё гардида қаноатманданд. Благодаря нашей администрации, нашим сотрудникам. Хлеб есть, все вкусно, все хорошо. Хочу всех жителей города Турсунзода поздравить с наступающим праздником. Всем пожелать здоровья, вашему телевидению Ригарскому официально благодарность. Вот то, что вы к нам приходите, нас не забывайте. бояд гуфт ки нақшаҳои иҷроиши зимистонгузаронӣ дар хона интернати Пиронсолон ва маёбони Батош барзиёд амалӣ шуданд. масъулин ҳаракат доранд ки баҳри боз ҳам беҳтару хубтар сохтани самти фаъолияташон оянда низ тадбирҳои аз ин ҳам муҳимтарро биандешанд.